Куҷо овардоси мои, Фаррух? Ҳамин рафти, ҳа? Ягон кас ҳайме? Ягон кас ҳайме? Ин бача институти сохтмон, факултаи гӯрковӣ, шӯъбаи рӯзонаи тамом кардагӣ. Бахши шабона. Ассалому алайкум, Абду. Ассалому алайкум. Коро назме, дурустме? Назме. Якта хизмат буд. Кима гӯ кам нако? Не, ишке не. Якта масъала буд, ҳам ту як чиз берафта галзи, не? Тинҷими? Малаш? Абду, ино ҳансифон. Масъала мехе. Ту мова таги замин ки якта подкоп кофта метӣ, рост банк ба. Мо даромда на пуста пул мегифтагӣ. Пул мегифтагӣ? Ошонҷон, ман хе коро қош не. Ин ҳам ту не. Ту агар кори хушрӯй кунӣ агар, мо ту якта отбойный молоток метем. Зато метрои ба вақт мешид, ако? 2030 буд метунед. 2030? А? Ана. Ба вақта? Вақта рафта, а? Аҳли оила. 2030? Ана. 37 сол пештар мешавад. 37 сол. Банк ҷонда ки? Банк. Банк ман инҷанда? Не кафе, не акта ошномо. Ҳаминҷа подкопа таги банку минамҷа. Хадама. Ин тақрибан чанд метр? Ин як 400-500 метр. 400-500 метр. Агар ман шабу рӯз хона рафта кор кунам, тақрибан 6-7 сол ба мешавам. Чизе? Чанд? Ногу, ако, сали, ба вақттар намешавад ми? Зарур ме? Сахт. Ҳозир як дақиқа. 400-500 метр. Мутахассис ҳаст. Худаш медонад чӣ кор. Ман ин кнопкаи зер кунем дар мегирам. Ман ин кнопкаи зер кунем дар мегирам. Максимум 2-3 рӯз ба вақт мешавад. Шарте ки агар вақташ ба обедим биёртон. Абду! Чума ту Абду мои қилиқ муни, ай? Бекор вақто мои гифтӣ. Рафтем. Мои қа вақтамо нест, ко. Ошноҷон, як ҳафта ба вақт шавад мешавад ми? Албатта каше.